Руки на плечах. Ассалому алейкум, бародари азиз. Иншалло ки соз астин, хуб астин. Худованд ҳар ки ҷое бошен, соз бошен. Оқибати зуритон, оқибати гарениги нишон додантон, оқибати хитона типа ба сари тоҷики хитон зур будан, ина редора бо сар карданд. бародари азиз, хоҳиш мекунам ки мегӯям ки як гови рих ҳама рих мекунад. хоҳиш мекунам бародари эҳтиёт кунед ки ай пишти ин ҳамихе ҷанг, ай пишти ин ҳамихе чизо аллакай редо бо сар шидаги. хоҳиш мекунам эҳтиёт кунед. аллакай дар стройкочиё бо ҳамун қатор карда бо ҳамаро бурдаистанд, ба хотире ки и ҷанги талпа беҳад безеб аст статияш дар Россия. ба ҳамун хотир хоҳиш мекунам аз тамоми бародаро эҳтиёт кунед. баъд як модар муроҷиат кардаги буд ки реклама барои занҳо, модарҳое ки аз ширкати атомӣ заказ кардан мехоҳед, любой намуд духия ягон чизое ки масалан шампуну дигар ман инҷа камкам суратошам мемонам. любой мақсад кор кардан модаро, хоҳаро ки кор кардан мехоҳед, марҳамат ранги дигар, фабелик дигар зака масалан бояд барои сум бихари учине ҳам як бор мехари 2100 чанд хай мехари дигар то ҳамҷо кор мекунӣ, ойлик метанад чӣ мекунад, ҳамаша бо ҳами апай нодира хишру мефаҳмонатон. айноми хайри муҳоҷир ҳатман зангш бизанен, бигем ки ай канали ҳамгите модарое ки хоҳаро ки тамошо мекунед, марҳамат бародаро дигар мехоҳем ки шампуну дигар заказ кунед, дар шаҳри Москва бошед, дар ставка дар дигар шаҳрҳо бошед, через почта роҳитон мекунанд. марҳамат айнои мо гап занед. баъдан масъалаи чӣ да мерем бародари азиз, масъалае ки имена ҳамин редҳо ай пиштим ду се бадбахте ки ҷанг кардан, ду кас мисол аз дунё гузашт, як кас номаълум нопадид ки ҷо шидагиай, 4 нафар дигараш аллакай қапидаанд. ҳозир ман видеои гарида иншалло мемонам, тамошо мекунед хитон. хоҳиш мекунам бародари азиз, ба хотири якдигаро дастгирӣ кардан ай шумо ҳеҷ чӣ намера бародаро. просто инҷа якта лайк бонед, поделитсаш кунед. баъд бисёред бародари азиз мепарсиден ки нашоди билети самолёт дигар ҷо, ин ҳамин номерои ватсапи мо астай, дар ҳамин номерои телефони мо занг бизанед. баъд кадомед ки бародари азиз ба самолёт зурат намерасад, мақсад шароит надорӣ, кадомед ки ба мошин рафтан мехоҳӣ бародараҷон, ин ҳамин номерои болода занг бизан. спринтер газел ба тоҷикистон ана мақсад имрӯзу пагоҳ пуршавагар меравад. иншоалло хитон мебинед. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.